салом алейкум бародарҷонои ма. хоҳиш мекунам навора то охира тамошо кунен. ам лайки бепули хитабамон бародарҷон. чхеле ки названи видео диден, аблошкаи видеора диден, я бародари га бе номи нишон шидагия бародарҷоно. хоҳиш мекунам кадоме дар канал обуна нашидаен, дар канал обуна шен, лайкҳои худтона бигзорен ки мақсад видео паҳн шава бародарҷоно. ма бовар дорам иншоалло ки уже подписатся кади, уже лайка ҷиқиди, ҳазор раҳмат барои лайкет, барои обуна шиданат. хоб бародаро, анами бародаре ки шумо дидесен озида ҳамин навор суратша дидесен. хулос ки и ай 2020 бигем да ҳами Россия якум сол ҳами 2020 қати дадаш омаги падараш қати да ҳами Россия кор мекард. хулос ки вақти дадаш бо гаштати Тоҷикистон мерава, баъда як сол мерава бо Тоҷикистон, бигем и аделна кор мекунад, падараш да дига ҷо аделна кор мекунад. хулос ки охирон бор ҳами як сол бори бигем да озон кор мекардай, озон да кор мекардай бародаро. оли ман маълумоти праша иҷада мемонам, маълумоти праша мемонам, ҳамаш нависондагия 2001 таваллуди 2001 додар. хулос ки ҳамин додар да озон кор мекардай. ай 11 кадом числа оз ман мебинам. хулос ки бародаро ай 11 май, ай 11 май 2024 дига беном нишон занг назадай. и яка хестай рафтай, ҳаму озон рафтай, гуфтай ки мақсад фарзанди мо, гуфтай ки и ай кор мақсад биромагӣ ай кор да нест дига, мақсад ай кор пеш кардем ёдама. хулос ки тамоми ҳами аделову чиёра чӣ мегӯянд спецприёмо ҳамаи ҷора мебинанд, намеёванаш. ози хитон медонем ку бародаро, ина уже панҷум одамае ки ана ма ҳамин навор мекунам. худоро ҳазор бор шукру 4 нафари гашт ки яхелаш 8 сол беном нишон, чанд хав беном нишон бидан, ҳамаш пайдо шид. ҳами 4 нафаре ки канали мада биромад, алҳамдулилло пайдо шид. и ҳамаш ба дастгири шумо буд бародаро, ҳамин лайки шумо сабаб шид ки ҳамво пайдо шидан. ана ма бовар дорам ки ишан дастгирӣ мекунен. ҳами агар мисол бигирен, яъне ҳар як одами тамошо мекунад яктаи лайк мона медонӣ, уже ма боварӣ дорам иам тез пайдо мешава иншоалло. хоб бародаро, кадоме диденеш мешиносен, ин ҳамиҷа рақами падараш, инаи вавилони номерое ки Тоҷикистонай, инаи номерои Тоҷикистон фақат ватсап дорад ҳами падараш. ана номерое ки Россияи номерои дастиша метонен дар номерои дастиш занг бизанед, касоне ки метонен дар номерои дастиш занг бизанен. и бологиш ватсап ша номерои Тоҷикистонай. хулас бародарҷоно, хоҳиштон мекунам бетараф набошен, видеора паҳн кунен. фарқ надорад да ватсапай, да имоай, тамоми шабакае ки дорӣ, ақаллан да канал ютубат биги я сообществаш биза, иншоалло савобай ҳамин бародар ёфт шава. хитон медонем ку ман ягон каса нагуфтаистам ки да карташ сум партоем, фақат ҳами пайдо шава ва хонаводашон да занг бизанам. дидаем ки ҳар каси мора занг мезана бародаро, ба чӣ хоҳиши занг мезана, ай дастмон омагира иншоалло кадесем. аки канали ма шояд ки доимӣ набоша, бо як рӯзе мешава ки бигем мумкин ҳамин канал ютуб ма бо уже ма ай пай зиндагӣ худам мешам, канала ягон нафари гада мета мегӯм бародар биги далши бо та хизмати мардума кадам ги ҳамин каналда. барои ҳамин бародаро ин рӯз ҳастем, пага нестем, барои ҳамин як рӯзаи рӯзаи дунё. я лайки хитамон ки ҳамин паҳн шава ва ҳамин бародар ёфт шава. бовар мекунед амози я ака қатим гап зад, пешаи падараш гап задан, ҳамин хе фаҳмон гу бародар ҳамин хе кор шидагия. мега падараш бовар мекунед дар ҷои кораи 24 соат хай падара истеравно бигем бенастерения зиқ хай ҳама медонад ки фарзанд чӣ хел ширинай бародаро. барои ҳамин дабари ҳамин падар рост бестем, фарзандша биёвем, иншоалло ки савобай. кадомед ки лайк монден, кадомед ки канал да обуна шиден, кадомед ки дар комментария гапҳои хуб нависонден, аллоҳ ҳамата бигем ризқи фавравон бита. дар куҷое ҳастен, аллоҳ ҳамата нигаҳбон бошад, чӣ дар ватанен, чӣ берунаи ватан, аллоҳ ҳаматона нигаҳдор боша. иншоалло ки бо дар хизмати мардумем.